Салом алейкум ба тамоми подписчикоям Макаса Созен. Имрӯз хостем як видеои фоидовар сёмка кунем партоем дар канал, то ки шумо ай дромадаи тамошо кардантон ягон чи барои хитон бигирена, пас буроена мехост то охирша тамошо кардаву вақти хитона мақсад исроф накунен. Хоб, мада бачаҳо менависанд масъалаи блогерӣ, масъалаи камера, масъалаи компютер. Ака чӣ хели компютер гирем, ака чӣ хели камера гирем. Хоб, ман хостам ҳама амира ҷамъ кунаму дар як видео гап занам, то ки ҷавонои имрӯза вақтшона беҳуда сарф накарда ягон чизи фоидовар ба ҷамъияти хидмон мақсад саҳм гузоранд. хуб, анаки биёен пешаи сар кардан бачаҳо барои дастгирии канал просто ҳам ссилка да бидроен ба промокоди ҷавлон регистратсия кунен, ҳамаш чётка мешава. Барои начинаиши блогер чӣ бояд кард? Барои начинаиши блогер шидан аввало шумо бояд хитон сабратсия кунен, хитон да савол тиҳен ки ҳами шумо да дар корай ё ки не. Таваккалӣ кардан дар кор нестай. Барои он ки шумо як кора сар мекунену пас ура то охира давом додан дар кора ҳамхе аст. Да ними раҳ партуфти гирихтиша иам айрӯи мардакӣ нестай. Хуб, барои начинаиши блогер шумо бояд да камера ақаллан гап зада тонем. Да камера бояд ами гаптона подписчикда расонда бояд битонем ки то ки водро омада тамошо мекунанд ай шумо ягон чи ёд мегиранд. Хуб, бен сразу аппаратура да мегзарем. Барои начинаиши блогер минимални бояд як телефоне ки ақаллан HD сиёмка мекардагӣ боша. HD размери 1280 ба 720. ирӯз хитон медоне ки бисёр ами смартфонҳо қариб ки Full HD сиёмка мекунанд ва качествашон беҳтаринай. Акози ман iPhone бугум, кадоми Samsung ё Xiaomi дора, мисол мега бародар iPhone намеша, телефонои мо зуртара. Иҷа ранги барсаву реал мешава. Ман барои ами мегум кадоме да кадом телефон удобнеай ба ҳаму сиёмка кунен. Лек як чизи дигара гуфтанем ки расходи калон накуне бачаҳо. Барои сар кардан аввал минимални расход дар корай. Шумо ба ҳами аппаратураи минимални аввал кора ёд гирен, ана пас метонен ба ҳазур мисол кору бортона пеш барен. Хуб, дальше мерем. Action камераи Xiaomi. Ай хиди Хитой заказ кардагим як шинос 350 сомонида ба ҳами Тоҷикистон расондагӣ. Доставкаш бепул. Дар душанбе 750 сомониай ман ай Хитой 350 сомонида заказ кардам. Дар Россия мумкин ки 4000 рубля ё 4500 рубля. Агар ҳам хеле возможност боша ҳами камерара бигирен беҳтаринай. Хуб, дальше мерем. Ай телефон Action ба селфи палка мегзарем. Селфи палка қариб ки 30-40% роли стабилизатора бозӣ мекунад. Агар дастон наларза, чётка сиёмка карда тонен ба ҳами селфи палкам кадрои хуб гирифта мешава. Да корвон қариб ки 35-40 сомониай. Но кадоме ки дар Россия агар селфи палка гирифтани боше бо хубтарай. Пас дальше мерем. Инаи штативе ки мада бениҳоят дар корай рӯзое ки штатив нест, камера да студияй, ва телефона да инами штатив мечаспонам ва почаакош аҷои байқад мешаванд. Алиэкспресс да бинен агар 50-60 сомон ай ба фикр ма да сум 100 сомон да харидумша. Бениҳоят чиза ки зурай мара бисёр виручат кардагиай ва ма гапш надорам. Хуб, дальше мегзарем. Петлични микрофони Boya. Ин ами петлични микрофон агар шумо бигирӣ овозтон фора мешава. Лек айни ҳол мара петлични микрофон запис накардестай. Ма ба диктафони iPhone запис кардестам, барое ки бениҳоят диктафони iPhone да ма боварӣ дорам. Боз як додар тӯҳфа кардагиай ма ай AliExpress як петлични микрофони дигар заказ кардагиай 33 сомонай. Иам качествашам бад нестай. И петля мисол мара дар дигар ҷо ёрдам мерасона. Вақте ягон суҳбат гузаронем, петляи асосира мо да меҳмон мечаспонем, то ки овозш чӣ хеле ки медонӣ, ранги манай хеле баланд форам гап намезанам, пас гап мезанам. Барои ҳамун и качестваш сустарай. Хуб, биёен ман шумо да аввал як мисол биёрам. Качестваи петля зурай ё ки качестваи диктафони iPhone. Шумо аввал инаи ду видеора 10 секундиш ақаллан тамошо кунед. Салом алейкум бародарам, Макаса хубен. Дирӯз ҳамроҳ як бародар Худоёров Салимҷон
вохӯрдем, каме суҳбат кардем. бениҳоят рози дил дошт. салом алайкум бародаро, ҳама каса хубен? имрӯз ба студиямон хостем даъват кунем канали Touch Mix. салом алайкум бародаро як бор дигар. хуб, чӣ хеле ки диде бачаҳо, ба фикри ма ки фарқияти петлични микрофони боя ай диктофони iPhone у қам фарқ намекунад. хай камакак па качеству фарқш ҳаст. ҷиҳате ки петля қариб ки наздиктар а диктофони iPhone дуртар. но фаромӯш накунем, ма овоз катиам кор мекунам, плагинои васите кади свадид мекунам. барои ҳамин худо ба шукр кори ма осонтар ай ҷиҳат. петлични микрофон хеле ки шумо медонед ё не, дар Россия 1000-1500 рубля ба фикр ма дар сум 250 сомонӣ харидам, дар сайти AliExpress 150 сомонӣ ай. а кадом нафаре ки наметона возможност надора, хубаш ба ҳамун диктофони телефон запис кунед, совет метиҳам iPhone 5 ақаллан болотар боша. диктофонои iPhone бениҳоят зур ай. а касе Samsung дора, ҳай Samsung ам бад нест, но да инай ҳолатҳо дарини хона, дари офис, дари студия да чотки ай. но берун буромаден, агар шумо камтарак ба фикрам ки шум кати запис мекунад, но ҳамун ҳолатам у шумора да плагино чӣ хеле ки ма гуфтам брида мешаванд. чотка вақти свадид кади хиёл мекунӣ ки ту ба микрофони 1000-1500 сума запис кардӣ. хуб, ана ки дальше меравем, ай петлямо мегзарем ба анаи намуд светое ки ма 30 сомонӣ ай Султони Кабир харидам. чӣ хеле ки дидестен қафом да як свет мондагиям, ай пешам як свет мондагиям. ду свети дига астай. ма агар ай ду тарафи дига мемондам, инаи соё наметофтанам хест. агар аями намуд свет шумо бигирен, дута басайтон дутанам качествара чӣ хеле дидестен 60D мара сёмка кадестай, объективи 5 мм. шумо агар вақти монтаж карданда дар Sony Vegas пресетоша дуруст бизанен, ҳам жимат мекунад дуруст, ҳам качестваш гум намешавад. барои ҳамин худо ба шукр ҳамаш 100% ай. хуб, дальше мегзарем ба персонални компютер ё ки ноутбук. ма да персонални компютер монтаж записома мекунам. одамое ки ҳастанд дар ноутбукам кор мекунанд. ма у одаморо метонам фаҳмидам. мисол ҳозир ма фарз кардем пагоҳ кулоб мерам, пагаи дига хуҷан мерам. ай хуҷан мисол метонам самара брам. ма қатъин персонални компютера бор карда наметонам барам. ма қатъин ноутбуки удобне мегирам ва любой ҷода сёмка мекунам, монтажма пеш мебарам. ҳамхи аст. кадом нафаре ки сайр гашташ зиёдтар ай, ноутбук гирӣ. ноутбук минимум ай Core i3 боло боша. ами Core i3 ақаллан 4 поколения боша ё 5 поколения боша, оперативкаш 4 гиг боша, видеокарташ встроенный боша, ҳеҷ гап надора, монтаж карда мешава. ҳамин ҳастанд одамое ки меган компютерои қимат бигирӣ, компютерои дешевкада монтаж карда намешава, мебахшед. ҳамин кор карда тоне фаҳмида, тоне фаҳмиштон боша, да ҳамин простой компютерам меша монтаж карда, но камтарак вақт мерава ай ҷиҳати рендер. мисол агар дар компютертон жёстки диски SSD задагӣ набошен, рендертон мисол дер мерава. ҷози мара кадом нафаре ки чотка монтаж мекунад, уже фаҳмидистай. ман шумо да совет метиҳам Pentium Dual Core. и барои начинающи блогера ё либо профессионало наброед дар комментариҳо нависе ки ту чо кади. и барои начинающи блогеро буд. Pentium Dual Core, частоташ 3.0 басай, оперативкаш 4 гиг, видеокарташ 1 гиг, жёстки диски SSD зан, ура фақат системник да парто тоқа Windows адам установка ки ва як жёстки 200 ё 300 гигамон басайда. хуб, боз чӣ нагуфтам? телефон гуфтам, экшн гуфтам, петля гуфтам, селфи ва штатив гуфтам, масъалаи сведенияи овозам бачаҳо и уже дур дароз мешава. ирама да дига барнома насиб карда боша сведенияша ёдтон метиҳам, барои он ки ҳозир агар ман нишонтон диҳам, я видео 1 соата мерава қариб. но данный момент шумо петляи боя гирен ё ҳам диктофон, овозтон ҳами форам гап занен, чотка ҳамон ахват ки кард, чотка мешавад. хуб, дальше персонални компютер ё ноутбук. хай кадом нафаре ки дар хонааш офис кардания ё офис гирифтания ё студия кардания, у да лучши персонални компютер. хай ноутбукам бисёриш ба фикрам ки
чанг ҷамъ мешава, кулерш худ ба худ мепартояд, гарм мешава ва монтажтон дар 89 ё 99% мурдак агар отключат шид компютер, уқа вақтон сарф мешавам хиястай. Ма шумо да лучший совет метем персональный компютер. Хоб, ана ки чира ман нагуфтам, чира шумо натонистен шинида ё фаҳмида, дар комментария бинависен. ҳатман ман ура мехонам, ҷавобтон метиҳам ва выпуски навбатӣ худо хоҳад чизеро ки нафаҳмиден ҳамуро мо пурра карда мефаҳмонем. Масъалаи монтаж минимални Sony Vegas 10 да монтаж мекунам ва ҳамун пресетош агар дуруст шумо дар вақти рендер заден, качествои видеотон ин ҳамихи качество рафтан мегира. Масъалаи сведенияи овоз ма да FL свадид мекунам ё да Adobe Audition 1.5 стандартне ма да удобне ҳамун маъқулай. Хоб, дальше боз ма шумо да чӣ гуфтанӣ будам? Дизайнои значокҳои видеома да Photoshop мекунам. Иш уқа зарурам нестай ҳозира аудиторияда, барои он ки ҳамин ҳозира аудитория уже пухта шидагиай. Значоку видеора мебина айрӯи миллионай, не ки медурад рини видеода ҳичи нестай. Не ки ма фикр мекунам шумо ин видео бисёр чизи фоидара гирифтагиен ба худтону ва кадоме подписатсия кардагӣ нест, подписатсия мекуна, лайка мемона, комментарияи тенҷа менависа ва ин видеора ҳатман поделитсия мекуна, барое ки и учебни пособия меган барои знанияи ҳар як одам, барои пешравии ӯ ма сухан кардам, видео кардам, вақт ма сарф кардам, то ки уво ягон чи ёд гиран ҳамхе аст. Ва ҳамун комментария бачаҳо фаромӯш накунен, ӯ дастгирии моае. қиморай чизе ҳастай нестай, хай ман мефаҳмам ҳаётай. Просто пули ҳамун камтарак расходи мо инами як раҳкиро меша, як интернет пулӣ мешава. Лекин мо шуморо намегем маҷбурӣ дуроен. Кадом нафаре ки интерес дора бидроя, просто ҳамун сайт бо промокоди ҷавлон регистратсия кунад. боқӣ дар панои Аллоҳ боше, сиҳат сарбаланд боше, худтона эҳтиёт кунед ва бигеда комментария бинависед чӣ мефоратона, кадом намуд ролика мехоҳед бинед. Фақат илтимос, ғайри пранк, ғайри ягон нисбати ягон блогер ё репер видео ответ ё ки дар бораи ягон кас гап задан. Илтимос дига ҳами намехом дар бораи ягон кас гап занам. дирӯзанги видео уже худаш маълум кард ки просто мо насиҳат кардем, моро уже гуфтестем ки ту хутамҷа қуш кардести. Қушкунӣ дигай, насиҳат дигай. Барои ҳамин ҳама каса сарбаланд бошед, сиҳат саломат бошед то выпускҳои ояндара.